барнома дар кулбораш беҳтарин сӯжаву бахшҳои ҷолиб дорад, ки албатта ба шумо писанд меояд. акнун тасмим гирифтем дар бораи 3 филми беҳтарини масакавӣ баротон маълумот диҳем. бахши моро аз барномаи суфраи синемо пайгир бошед. офаридани чунин филмҳоро зиёдтар намоянду дар тарбияи аҳли ҷомеа саҳми хешро гузоранд. бароятон фароғати бештарро таманно дорем. аҳамияти мавзӯи филм барои тамошобинон пеш аз ҳама дар ҷои аввал меистад. имрӯз чаманзора бо ҳусн равоят чашм дар кас чун намебини накину нишони хашм.